Салом алейкум бародаро. Манами кушатое ки дидасем 500 дона кушат мебурад навш Шантонгай бародаро. Касе ки дар корай дар шаҳри Истарафшан дар ноҳияи Истарафшан қарор дора. Касе ки дар корай ҳамин номеро дар алоқа буроед. WhatsApp кор мекунад, хади номер кор мекунад. Навш Шантонгай 500 дона кушатои бақувватай нормале. Касе ки харидорай обязательно алоқа буроед. Чанд дона ки бошад равитон мекунанд. Дашти нашоти қаламчо номери худбон да метавонед алоқа буроед. Чанд дона ки бошад қаламчаи нештор ва прастои бенешт дорем. Алоқа буроед. Чанд дона ки бошад раво мекунед. Нашоти кушатои Истарафшан занг мезанед. Алин бошад дарахти павлония М1 барои декоративне шинондагиам. Дарахти сесолаи, яъне барои